салом дӯстон, Барселона барои бозии охирини худ дар чемпионат ба шаҳри Билбао на барои хол рафт, чунки пешакӣ унвони қаҳрамониро ба даст оварда буд. ин охирин қадами як мавсими бениҳоят пурмуваффақ буд, гарчанде ки дар даври гузашта дар майдони худ аз Вильяреал бо ҳисоби 2-0 мағлуб шуданд. ин боиси ташвиш нашуд, зеро дастаи Ханс-Дитер Флик тамоми мавсим бозии ҷолибу қавӣ нишон медод. Атлетик Билбао низ ба ҳадафи худ расид, ҷои чорумро таъмин кард ва бори дигар дар Лигаи Чемпионҳо роҳ ёфт. ин бозӣ бештар ба намоишу эҳтиром монанд буд, бархурд байни ҳамлаи беҳтарини лига ва дифои беҳтарини мавсим. дӯстон, топ чемпионатҳои аврупоӣ ба охир расиданд. акнун моро мусобиқаи бузурги ҷоми ҷаҳон байни бошгоҳҳо интизор аст. тамошои ҳамаи бозиҳои ин мусобиқаро бо хизматрасониҳои 1x ҷолибтар гардонед ва бо истифода аз калимаи сеҳрноки TG БАРСА то 8000 сомонӣ соҳиби тӯҳфа гардед. маълумотҳои лозима дар комментария. ба ҳама муваффақият. аз лаҳзаҳои аввал маълум буд ки ин бозии оддӣ нест. Атлетик хело фаъол оғоз кард ва ҳатто як гол низ ба самар расонид, ки бо сабаби офсайд бекор карда шуд. аммо Барселона дар посух нишон дод ки чаро қаҳрамон гаштааст. дар дақиқаи 14 Фермин Лопес ба Левандовски пас дод ва ӯ бо зиракӣ тӯбро аз болои дарвозабон гузаронид. баъди чанд дақиқа пас аз зарбаи кунҷи Роберт боз як голи дигарро зада дублро марбути номаш кард. ҳарчанд ки Атлетик талош кард ва чанд имконияти хуб ҳам дошт, вале ё офсайд мешуд ё ба ҳадаф намерасид. нимаи аввал зери назорати пурраи каталониҳо гузашт. дар қисми дуюм боз Левандовски метавонист ки голи сеюмро занад, вале зарбааш хато рафт. ҳамлаҳои ҷавобии Атлетик чанд бор хавфнок буданд, вале ё Пеня наҷот медод ё ин ки тӯб аз чаҳорчӯба мегузашт. дар дақиқаи 89 Олмо дар ҷаримагоҳ Берчичиро маҷбур кард ки хато кунад ва довар пас аз баррасӣ пеналти таъин кард. худи Олмо зарбаро зад ва ҳисоби ниҳоиро дар бозӣ муайян кард. дар умум ин мавсим барои Барселона як давраи нав шуд. омадани Ханс-Дитер Флик як тағйироти бузург буд. даста ҳамла мекард, вале бо ҳисоби китоб. дифоъ бо эътимод буд. ҳар футболбоз нақши худро медонист. Левандовски пешвои ҳақиқӣ, Ямал ва Фермин Лопес ҷавонҳое ки ояндаи дурахшон доранд. гарчанде ки дар Лигаи Чемпионҳо муваффақ нашуданд, дар Испания рақиб надоштанд. ҳайат бо футболбозони ташкилшуда ҷиддӣ ва самаранок. Барселона мавсимро бо ғалабаи дурахшон ба анҷом расонд. 3 гол дар меҳмонӣ ва бозии зебо. ин на танҳо охири мавсим, балки оғози як марҳилаи нав дар таърихи клуб аст. агар ин равия идома ёбад, соли оянда мақсад Лигаи Чемпионҳо мешавад. имрӯз бошад офарин Барса, барои услуб, барои ирода, барои футбол. чунин метавонад ки Барселона ва Монако қариб ба мувофиқа расиданд. гап дар бораи он меравад ки Ансу Фати ба Монако ба иҷора равон карда мешавад ва баъд Монако метавонад ки ӯро пурра харидорӣ кунад. ҳамзамон Барселона мехоҳад ки баъдтар имкони бозпас гирифтани ӯро дошта бошад. ман шахсан барояш шодам. беҳтар аст ки дар дигар ҷо бозӣ кунад, назар ба оне ки дар Барса нишаста трофейҳоро тамошо кунад. Фати маҳорати хуб дошт ва умедҳо ба ӯ калон буд, аммо дар ҳамин мавсим на як гол заду на як пас дод. ҳаминро медонему тамом. шояд дар Монако кораш беҳтар шавад. фаронса оромтар аст, фишор камтар. дембеле ҳам онҷо бозии хуб нишон дод. шояд ки Фати низ беҳтар бозӣ кунад. барои Барселона ҳам фоидааш ин аст ки як бозингар бо маоши баланд меравад, ҷои холӣ мешаваду даста сабукӣ мегирад. агар Фати дар оянда боз хуб шавад, метавон ӯро бозпаст гирифт. аммо савол ин ки ӯ боз ба сатҳи баланд мерасад? бо гузашти вақт Ансу Фати ҷароҳат дид. бовариаш ба худ кам шудааст. мо 4 сол пеш мегуфтем ки ӯ насли нав аст, умеди Испания. ҳоло ин гапҳо дигар намеравад. росташ ин беҳтарин роҳ барои ҳар ду тараф аст. Барса бо рафтани ин футболбозаш имкони овардани бозингари дигарро дорад. Монако шояд аз ӯ як бозингари хуб созад. агар мавсими хуб гузаронад, фоида мебинад. ягона чизе ки камтар писанд аст, боз иҷора рафтанаш мешавад. даста бояд ё ба ӯ бовар карда нигоҳ медошт ё тамоман раҳоаш мекард. аммо Лапорта боз нимаи роҳро интихоб кард. Монако клуби оддӣ нест. шаҳр зебо, ҳаво хуб, дастааш ҳам хуб, дар мусобиқаҳои аврупоӣ иштирок мекунад. шояд ҳамон ҷо кораш барор бигирад. ҳамин хел Фати, барояд муваффақият орзумандем. ту як қисми умеди мо будӣ, ҳоло қисми гузашта, лекин шояд боз як рӯз худро нишон диҳӣ. ба ҳамин тамом дӯстон, то наворҳои оянда таън сиҳату хонаобод бошед.